Салом алейкум, бародар. Чхелен созем. Ана имрӯз навори навбати мо тарзи шинондани қаламчои несзада. Ана қаламчои мо несзада тайёр шудагӣ барои фурӯш қарор дорад. Мақсад чандтае ки бошад, роиш мекунем. Ҳамаш несзадагӣ барои стаканчик шинонданда тайёр шудагӣ. Ози аввалин состави ки хеле барои стаканчик хока тайёр мекунем, ҳамуна гап мезанем. Ани хока 50/50, не ки 50% биягомус, 50% хока. Ин стаканчика размериш 13/12. Касе ки дар кор мехоҳад 13/12 мехарем, бошад ин калонтар ҳам мехарем мешавад. Ози тарзи шинондана устод нишон медиҳад. Кадом навиш ино шумо тайёр кардастед? Шантон ино. Шантонга, я? Бо ваъде ки шинонем бо болошта камтар обш мерезен, насиб кунад то моҳи апрел тайёр мешавад. Озе фурӯшта дорем қаламча бо? Ҳастаи вайда 1000 та ҳастаи. 1000 та, я? Марҳамат, муроҷиат намоед. Асосан мо бо воситаи WhatsApp алоқа бироем. Рӯзона вақт надорем барои шумо ҷавоб додан. Бахшишай, мақсад шаб агар WhatsApp алоқа биромдем, чанд дона дар кора ҳамаша бинависем. Насиб кунад Любой точкаи Тоҷикистон роё мекунем. Саломат бошед.